салом бародарони азиз, ин қисса муносибати шуморо бо зан дигар мекунад. марде хонадор мешавад. тақдири баланди мард буд ки ҳамсараш хеле ҳамсари солиҳа ва оқила буд. онҳо солҳо бо ҳамдигар зиндагӣ карданд ва лаҳзае аз ҳамдигар дур набуданд. рӯзе зан ба беморие гирифтор мешавад. дар пӯсти зан захме пайдо мешавад ва зебогиашро аз даст медиҳад. духтурҳои пӯст мегӯянд ки ягон роҳаш нест ва пайи захмҳо дар рӯи зан то охири умр боқӣ мемонад. ҳар нафаре ки занро медид, аз чеҳраи ӯ дилаш ба ларза меомад ва тавба мекард. мардро низ ба як ноҳияи дур ба меҳмонӣ даъват мекунанд. мард ба он ҷо рафтанӣ мешавад ва дар роҳ ба садама дучор мешавад. ӯро ба беморхона мебаранд ва биногиашро аз даст медиҳад. зан ба нобиноии мардаш нигоҳ накарда бо ӯ зиндагиашро идома медиҳад. аммо рӯз то рӯз бемории пӯсташ авҷ гирифта зебогиаш аз даст меравад. аммо шавҳараш ки нобино буд, ӯро рӯз то рӯз зиёдтар дӯст медошт. хулоса онҳо солҳо бо ҳам зиндагӣ мекунанд. ҳамсари мард аз дунё мегузарад. ин барои мард мусибати бузург буд. баъд аз оне ки ҷанозаи ӯро мехонанд ва ӯро дафн мекунанд, мард мехоҳад тарки шаҳр кунад. дӯстонаш аз ӯ мепурсанд ки туро аз ин пас кӣ нигаҳбонӣ мекунад? ҳамсарат дигар дар қайди ҳаёт нест. зиндагӣ барои нобино дар шаҳри бегона осон нест. мард ҷавоб медиҳад: кӣ гуфт ки ман нобиноям? ман нобино нестам. ман аслан худро барои ҳамсарам нобино кардам, ки ӯ фикр накунад чеҳраи бемори ӯро ман дида истодаам. ман низ нахостам ӯ худро ин қадар сол дар назди ман ноҳинҷор ҳис кунад. бародарони азиз, бинобар ҳамин мо бояд дар дидани баъзе аз камбудиҳо кур бошем. ин қисса бори дигар бузургии дили инсонро нишон медиҳад.